салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона дар бозии навбатии Ла Лига ба рақиби худ аз Алмерия бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард ва дар зинаи якум побарҷа монд. Дар рӯзи гусели Жерар Пике аз футболи калон Барса ҳақ надошт имтиёз аз даст диҳад, аммо дар давоми як тайми бозӣ ба таври фаровон имкониятҳои голзаниро аз даст дод ва ҳамаш аз пеналти оғоз гардид ки онро Роберт Левандовски бо гол анҷом дода натавонист. Мо аллакай ба абзори бозӣ оғоз кардем, аммо пеш аз ҳама як-ду сухан дар бораи аз футбол рафтани Пике. Пеш аз ин ба ин видео лайк монданро фаромӯш накунед ва агар мухлиси ашадии Барса бошед, ҳатман ба канал обуна шавед. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷа вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозии дар комментария. ба ҳама муваффақият. пештар ҳам гуфта будем ки дар чунин сину сол бас кардани футбол барои ҳимоятгар тасмими хеле ҷиддӣ аст, аммо Пике ҷонмардӣ кард. барои чӣ каме баъдтар хоҳам гуфт. ҷиддӣ будани ин қарор ба ҳамагон маълум аст. барои мисол дифоъгарон дар Италия ва Испания бемалол то сини 39-40 бозӣ мекунанд. Келини то бас гуфтан дар Ювентус ҳунарнамоӣ карда буд. Банучи то ҳол дар сафи бианканерҳо бозӣ карда истодааст. чунин дифоъгаронро метавон бисёр ёфт. дар ҳамаи чемпионатҳо чунин бозигарон пайдо мешаванд. ҳатто ҳамлагаронро ҳам метавон пайдо кард ки дар чунин сину сол бозӣ мекунанд. намунаи беҳтарин Златан Ибрагимович аст. акнун дар бораи ҷонмардии Пике ҳарф хоҳем зад. бозиҳои ӯ дар Барса вақтҳои охир нишон доданд ки бозингари хатти дифоъ темпи бозиҳои бузургро қапида наметавонад. ҳамчун мисол метавон бозиҳои Барсаро бар зидди Реал Мадрид ва Интер ишора кард. иштибоҳи ӯ ба натиҷаи бозӣ таъсир расонданд. новобаста аз ин Пике метавонист дар дастҳои дигар корномаи худро давом диҳад. мисол дар дастҳои сатҳи Атлетико ва аз он пасттар Пике бемалол чанд соли дигар бозӣ карда метавонад. дар баробари ин метавон ишора кард ки дастҳои кишварҳои дигар метавонистанд ӯро ба сафи худ ҷалб кунанд. Ювентус яке аз чунин дастҳо аст. Туриньо Пикеро бо оғӯши гарм қабул мекарданд. чунин дастҳо дар Италия чанд то ҳастанд. қариб ҳамаи дастҳои топи итолиёвӣ бемалол Пикеро дар сафи худ дидан мехостанд. ҳатто ПСЖ ҳам аз чунин дифоъгар даст намекашид. гузашта аз ин дар кишварҳои мисли Хитой, мамлакатҳои арабӣ, Амрико Жерар Пикеро бо дафу карнай ва рақсу гулборон қабул мекарданд. таваҷҷӯҳи дастаи Бекхам Интер Майами ба ин дифоъгар хабари нав нест, аммо аз ҳамаи ҳамин имкониятҳо дифоъгари испанӣ даст кашид. ӯ чанд сол пеш гуфта буд ки Барса дар қалби ӯст, Барса дар ҷони ӯст ва ӯ ин тимро ба ягон дастаи дигар иваз намекунад. ҳангоме ки Барса ба мушкилиҳои молиявӣ рӯбарӯ шуд, аввалин нафаре ки аз маоши худ ба дастаи католонӣ кӯмак кард Пике буд. хулас ӯ дар дастаи Барса фаротар аз як футболбоз аст. ҳатто пас аз рафтанаш ҳам Пике барои Барселона бегона нахоҳад буд. акнун мегузарем ба абзори бозӣ. Алмерия барои Барселона рақиби ахзанда буда наметавонад. дастае ки аз сегунда ба Ла Лига баромад наметавонад дар баробари шогирдони Хави истодагарӣ кунад. дар бораи ин даста метавон гуфт ки онҳо Дарвин Нунесро пеш аз Бенфика гирифта буд ва маҳз ҳамин даста ӯро ба доираи зиёди скаутон шинос кард. акнун дар бораи худи бозӣ гап занем. агар ҳаят чунин буд. Тер Штеген дар хатти дарвоза ба майдон омад. дар хатти дифоъи марказ Жерар Пике ва Маркос Алонсо ба майдон омаданд. Балде ва Жорди Алба ҳарду канори хатти дифоъ вориди майдон шуданд. дар хатти нимҳимояи дифоъӣ Бускес ба майдон омад. аз ду канори ӯ Педри ва Де Йонг дар ҳайати асосӣ ба арсаи рақобат омаданд. Левандовски чун ҳар вақта дар хатти ҳамлаи марказ бозиро оғоз намуд. Дембеле аз як канори ҳуҷум ва Ферран Торрес аз канори муқобил дар ҳайати асосӣ ҷо дода шуданд. аз оғози рақобат каталониё фаворит будани худро маълум карданд. ҳамлаҳо яке паси дигаре буданд. пеналтии назадаи Левандовскиро аллакай гуфтем. пеналти ҳам дар ҷои ҳамвор гузошта намешавад. он ҳам дар натиҷаи ҳамлаҳои зиёд ба миён омад. Пике метавонист пеналтиро худаш гирад ва дар бозии охирини худ гол занад, аммо худаш тӯбро ба Левандовски дод. барои ҳамин барои хетерҳо гапи гуфтанӣ дар ин бора бояд набошад. Пике мардона бе голи сохташудаву қалбакӣ, бе нолаҳову ашкҳои сохта. дар рафти бозӣ Дембеле худро Месси эҳсос кард, аммо маълум буд ки то Месси ӯро хеле дур аст. тамоми қисми якуми бозӣ аз ҳамлаҳои хавфноки Барса иборат буд. Алмерия чанд кӯшиши ба ҳамла гузаштаро карда буд, аммо лаҳзаҳои хавфнок дар назди дарвозаи Каталониё хеле кам дида мешуданд. нимаи якуми рақобат ҳамин тавр бе гол анҷом ёфт. дарвозаи холӣ тӯбро ворид накард. Дембеле тавонист дар рафти ин бозӣ ба задани гол шарафёб шавад. ӯ дар дақиқаи 48 ҳисобро кушод. Дембеле ҳатто метавонист дубл кунад, аммо ба дарвозаи холӣ гол назад. ин аллакай ба челленҷ монанд аст. ҳамлаҳо кам нашуда
бисёр шудан мегирифтанд. Барселона мехост ҳарчи бештар гол занад. То дақиқаи 62 ҳисоби 1-0 ҷараён дошт. Френки де Йонг тавонист ҳисобро 2-0 кунад. Пас аз голи дуввум Барса каме оромтар шуд. ҳамлаҳо ба фарқ аз нимаи якум ва оғози қисми дуввум хеле камтар шуданд. Тағйиротое ки дар рафти бозӣ анҷом дода шуданд ба голҳои навбатӣ дар ин дидор наоварданд. Ҳамин тавр бозӣ бо ғалабаи Каталония бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. Барселона бо душман Реал рақобатро идома медиҳад. Шумо дар бораи ин бозӣ дӯстон чӣ фикр доред? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. дар мо ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Бар стратегиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча дар паноҳи Аллоҳ.